Новое радио. шом бахайр ба ҳамаи шумо. Ин мавҷи радиои нав аст 95.5 дар тамоми Тоҷикистон. Ин шом дар барномаи шомгоҳӣ дар меҳмонии мо қарор доранд яке аз ҳунарманди ҷавон, дӯст доштанӣ, соҳиби истеъдоди тоҷик Сафармухаммади Рустам. Шуморо хушомадед мегӯем ба студияи радиои нав. ассалому алайкум ба ҳама шунавандагони радиои нав. Сафармуҳаммад, нав аз хоб бедор шудед чӣ? Не. Садоятон хоболуд аст. Садом камтар мушкилӣ дорад. Хуб, ин тавр бошад, сеҳати комил таманно мекунем. Ва Сафармуҳаммад, умуман шом гуфта шумо чиро мефаҳмед? Ин кадом вақт аст барои шумо ки аз дигар вақтҳои рӯз ё ки 24 соат махсусан фарқ мекунад? Бо ки пешвоз мегиред, чӣ хел мегузаронед? Шом бисёртар бо дӯстонам дар сар як миз мешинем, хӯрок мехӯрем ё бо хонагиҳо, оила. Шом ҳамон вақте ки офтоб мефарояд. Ин барои шумо шом аст? Ин барои ман шом аст. Хуб, биёед анакнун дар бораи санъати шумо камтар гап мезанем ва пеш аз оне ки мо гап занем, ман мехостам смс паёмҳоро ки ба рақами Viber ирсол шуданд дар аввал онро пешниҳоди шумо гардонам. Инҷо аллакай як паём омада расидааст аз шунаванда. 4 рақами охирашон 1001 мегӯянд: ассалом, радиои нав, ба шумо шом бахайр бошад ва саломи гарми маро расонед ба Сафармухаммад. Агар имкон бошад, худи ҳозир бо овози зинда ягон таронаи худро дар шакли кӯтоҳ месароиданд. Пешакӣ ташаккур. Меравам ҳаргиз дигар маро ба хотират майёр. яъне ки анамин мисра аз суруди шумо. Меравам ҳаргиз дигар маро бар хотират наёр. мемонад аз ман ба ёдгор хокистари сигор. хат бизан аз телефон исми маро дар сафҳаи қалбам маҳна даро. бо дигаре сар кун замзамаро. меравам то куҷо. ташаккур мегӯем ба Сафармуҳаммад. ва инҷо боз як савол аст аз шунавандаи мо бо ном Давлат. мегӯянд ки агар меҳринигор санъаткор намебуд, шумо сароянда ё ки овозхон шуда метавонистед, зеро ки ба воситаи як нафари машҳур дар оила ин касбро пеша кардан осонтар мешавад. Апам ба фикрам ки яке ҳамон нафарое ки сабаб шид ки ман овозхон шудам. барое ки дар синни 16-17 солагӣ ман қавӣ медонистам ки дипломат мешавам. бале, дипломат мешавед. вале ҳамин сабабо ки аз оилаи санъаткор ҳастем, апамам мехонад, дастгирӣ мекард ки ман бисёр апама дӯст медорам. ташаккури зиёд барои ҳамаи дастгириёш, модарам. ҳамин нафарҳо сабаб шуданд ки ман овозхон шудам. санъаткор шуд. ва мухлисои азизи ман ки вақте ман суруд бовардам, суруди ман несту нобуд нашуд, фаромӯш нашуду дар дили онҳо ҷой гирифт ва ҳамаи о замзама мекарданд сурудои мара. сабаб ҳамин шуд ки ман овозхон шудам. боз як паёмак ба мо аз шунаванда расидааст. мебинем 4 рақами охирашон 50-50. мегӯянд ки ассалому алайкум, албоми нави Сафармуҳаммад кай мебарояд ва чӣ ном хоҳад дошт? номи албоммон 13 причин мешавад, 13 reasons. ба англисӣ менависем шура. мо аллакай албомо сар кардем, вале ки дар Тоҷикистон медонед чӣ хела бисёр бигем риск дорад 13 суруда яке баровардан ба як дам гуфти гапҳо. барои мо албоми мо сар шуд, аллакай оғоз шуд аз суруди нокуҷо. якум суруди албом нокуҷост ва дуюмаш 13 ҳамин моҳ баромад. номи суруд наравӣ. ин суруди дуввум мешавад ва дар оянда ҳаминтар як 11 таронаи дигар меофаред. боз ба фикру андешаи шумо Сафармуҳаммад, ҳамин албом боз эҷоди 11 таронаи дигар кай пурра шуда баромаданаш мумкин аст? то охири ин сол ё ки соли оянда? аллакай як 3-4 сурудаш ҳаст. тайёр карда истодаем, кор карда истодаем ва барои чӣ ман 13 сабаб мондам. дар ин 13 сабаб ҳар як суруд сабаб аст.
ва ҳар як нафар худро дар ин сурудо меёбад. дар ин ҷо яъне ки меёбад. Санаи 13 ин чи санаи дӯстдоштаи шумо аст? Зеро ки дар саҳифаи Инстаграм низ шумо Сафармуҳаммад 13 ин чӣ маъно дорад? Барои чӣ шумо ҳамин рақамро интихоб кардед? Се далелша мегум ба шумо. Сафармуҳаммад 13 июл ба дунё омадааст. Аз санаи таваллуди шумост яке аз далелҳо. Дуюм далелаш Сафармуҳаммад аз 13 ҳарф иборат аст. исми Сафармуҳаммад. бале номам аз 13 ҳарф иборат аст ва хонае ки зиндагӣ мекунам аз хурдсолиям номаш шаҳраки 13. аҷоибот тана фикр мекунам шояд бисёриҳо то ин дам намедонистанд ки чаро махсусан 13-ро интихоб кардааст ва яке аз шунавандаи мо дар ин ҷо менависанд ки беҳтарин ҳунарманди ҷавон ягона нафаре ки аз Тоҷикистон ман сурудҳояшонро қабул дорам, меписандам ва гӯш мекунам, ин Сафармуҳаммад аст. зинда бошед. ташаккур барои чунин таронаҳои замонавӣ мегӯянд. ташаккур зиёд барои суханои некатон. боз як нафари дигар дар рақами вайбери менависанд, мегӯянд ки ба кори эҷодияшон таманниёт дорем бурдборӣ муваффақият ҳеҷ гоҳ хаста набошанд. ташаккур зиёд. инак идома медиҳем. Сафармуҳаммад, шумо се таронае доред ки номи ғарбӣ дорад, яъне номи тоҷикона надорад. ин сурудҳо кадом? яъне сей о локо макарена мерси. барои чӣ чунин номгузорӣ шудааст суруд ва ин чӣ маъноро дорад? сеёра ман дар хобгоҳ дар вақти донишҷӯим эҷод кардам ва якум бори вақте дар фудфест ман ин суруда презентоват кардам. ҳама ба як овоз, як чанд ҳазор одам буд уҷа, ба як овоз якум бор шунидан, вале ҳамаш азёд кардан. аз дуюм нақарот бо ман якҷоя хондан. барои ҳамо суруди мерси бошад. номаш дар вақти шеърнависиш буд бо акаи Орзу ва модарам унҷо будан ва модарам гуфтан ҷои сипоса, гуфтан бин мерси мекунем. ана суруди макаренара дар хона дар ҷои меҳмонхонамон ҳаминта локо гуфтам. аудиозаписош ҳаст, диктофон қатъи ман фақат гап мезанам, запис мекунам. локо гуфтам, яке локо макарена гуфтам, ҳамихе макарена рафт. баъдам та мондемаш макарена. бисёр оддие, то есть ин сурудҳои аз нигоҳи худи шумо ҳамин хел интихоб буд, лекин ба маъно ва ягон дахл надорад. не, макарена тарзи рақс аст, жанри рақс аст. бисёр осон аст. ана мафҳум доштааст ку ба ҳар ҳол. боз макарена дар суруди мо ҳамчун як духтари ҷингиламу ҳам хел аст. ба ман макарена, локо макарена, иам дар калаи одам мемонад. аз ин гуфтан мумкин аст ки масалан ба шумо духтарои ба мисли худи шумо ҷингиламӯй маъқул аст? ба ман духтарои ҷингиламӯй маъқуланд. дар анамин дохили таронаи мерси як лаҳза ҳаст. шумо онро сароидаед ки зебо маниж. барои чӣ дигар ном не, махсусан маниж. ин ягон духтаре аст аз ҳаёти шумо ё ки ягон шиноси шумост ё ягон? Не, яке аз мухлисои ман бисёр мехостааст ки номи он касро дар суруд гирам. дар суруд ман он нафарро намедонам, надидам. ягон бор омадан гуфтан, шумо розӣ шудед? бале, зебо маниш. боз як паёмак расидааст аз Завқиддин. мегӯянд салом алейкум, шумо бахайр. чаро шумо ба якборагӣ имиҷи худро тағйир додед ва инчунин ороиши мӯйро? инро ягон нафар ба шумо тавсия дод ва ё худро ба касе монанд карданӣ шудед? Не, ман то ҷое ки ҷингиламӯ таваллуд шудам. вале вақти мӯи сар ман рост мекардам, баъд парикмахерам гуфтанд ки акаҷон мӯатон сухт аст. яъне аз рост кардани зиёд зарари бисёр зарар мерехад, месӯзонад, ба ҳам мешиканад, бале, озурда мешавад. баъдан ман гуфтам ки ман худам қабул мекунам. мӯйҳои худам чӣ хеле ки ҳастанд бигзорам хемонанд. бале, ман ҳозир чӣ накардам. яъне ана дидед, худаш табиатан ороиш ёфта шудааст. хуб, як нафар шунаванда дар ин ҷо мегӯянд ки Сафармуҳаммад, саломи ман ба шумо ва гуфтанӣ ҳастанд ки тарзи сурудхонии жанри худро ба кадом сарояндаи хориҷӣ шумо монанд мекунед? тарзи сурудхонии худ ман ба ягон сароянда баробар карда наметавонам, барое ки ҳамаи сурудҳо монда колориди тоҷикӣ
эҳсос мешавад, дида мешавад. барои он ки ба фикри ман медонем чӣ хел мо вақте мекунем суруда мо метавонем тамоман ҳамито хориҷиш кунем, вале як чизи тоҷикона вақте илова мекунем бисёр ширин мешавад. Яъне ҳамун ширини тоҷикӣ мо бояд дар ҳамин забони мо, дар ҳамун сурудои мо бошад. ин ба монанди оне ки агар масалан хӯриш аз як намуди гӯем сабзавот бошад он қадар лаззат надорад, агар бисёри омехта бошад лаззати дигар пайдо мекунад. ҳамин хел аст, барое ки зебогии ҳамин мусиқӣ дар ҳамин мумкин ман ҳамин хориҷӣ мехондам гӯш намекардам, мумкин омехта мекунем, як чизи нав, як стили нав мебарояд. Нурбиби мегӯянд Сафармуҳаммад бо кадом ҳунарманди дигар дуэт иҷро кардан мехоҳад ва дар кадом мавзӯъ, агар имкон бошад суруди Макаренаро камтар сароед. Дуэт бо апаи худ мекунам насиб, вале бо Меҳри Нигори чере ки шумо Рустам. медонед мо метавонем мо ки апау додар ҳастем, мо бояд дар тим ягон таронаи ҳамҷоя дошта бошед. як ҷоя тарона дошта бошем, вале мавзӯъш бояд ягон мавзӯи бошад ки ба ҳардуи шумо наздик. бале, яъне Мавзӯи ватан умумӣ. ягон чизи дигар бояд бошад. Сафармуҳаммад, шумо то ҷое ки мо медонем репсаро нестед, дуруст? Репсаро нестед. Лекин барои чӣ шумо дар саҳна бештар ҳаракатҳои шумо ба репсаро монанд аст ва инчунин либоси шумо тамоман варзишии кул аст. Барои чӣ? Масалан, шумо ба саҳна мебароед, мисли репсаро мерақсед, мебозед, мисли репсаро шумо либосаи варзишӣ бардоред, лекин стили сароидани шумо бештар лирика ва эстрада аст. ман озодиро бисёр дӯст медорам. Дар ҳама кор? вақте ки дар ҳама кор, дар зиндагӣ ман бояд озод бошам ва озодии либос муҳим аст. бисёр муҳим аст. Ман бояд худма комфортно ҳис кунам дар як либос, як ҳуди бисёр мепӯшам, амое ки банда майку, шапка амтари бисёр дорам. Аз о мепӯшам барое ки озоданд ва либосҳои кушод мепӯшам. Мумкин барои ҳамон шумо мегӯед ки ба мисли реперон аст дигару дигар, вале и чизи реперон нест. И як озодие. Чӣ хеле ки шумо медонед жанри реп ин озодист. Озодии сухан ва ба ҳамин мумкин лекин шумо репсаро нестед. Ба ҳар ҳол Сафармуҳаммад чӣ фикр доред? Яъне аз нигоҳи шумо ба шумо костюм он қадар зебанда нест? Костюм ба ман бисёр мезебад, вале кам мепӯшам, вале бисёр мезебад. Дар кадом жанрҳои дигар сароида метавонед? Барои рок, ҷаз, блюз, ҳамун репам агар кӯшиш кунам мехонам. шумо якбор то охир саволро гӯш мекардед бояд. Барои чӣ мепурсам? Ман ба наздикӣ дар саҳифаи инстаграми шумо видеонавори кӯтоҳро дидам ки дар он шумо таблак менавозед. Ман фикр кардам шояд шумо шашмақом ё ки фалакам сароида тавонед. У таблак набуд, перкуси буд. Дутаи хеле дароз ҳастанд. Хоб. Таблак ман навохта метунам. Ман ударни чиёра бисёр хуб менавозам. Дастом бисёр хуб кор мекунанд ритмикара. Гитарау таблака навохта метунам. бе ягон мушкилӣ. То ҷое ки медонем ихтисос аз рӯи маълумотнокӣ шумо дипломат ҳастед, лекин давоми аллакай чанд муддат аст ки шумо бо эстрада бештар сарукор доред ва умуман машғул. Хуб, чӣ фикр доред? Шумо аз рӯи маълумотнокӣ ихтисосатон кор мекунед? Дар оянда дар вазорати корҳои хориҷӣ кор кардан не намешавад, барое ки ман қавӣ интихоби худро кардам. Овозхон ҳастам, санъаткор, барои ҳамин равияра пеш мебарам. Вале ман ягон майда пушаймон нестам аз 5 соли хониш дар ҷумҳурии мардуми Чин бо сиёсатмадорӣ бо ҳамин чи международная политика. Ягон пушаймон нестам. Илм ҳеҷ вақт зиёдтӣ нест. Албатта. Ва ҷавонони мо бояд донанд ки агар ки ягон донишгоҳро шумо буд кардед, вале ба ихтисоси худ кор накардед, шумо бояд роҳ афтода нашавед, барое ки савод, илм ҳеҷ вақт зиёдтӣ шуда наметавонад. Вақте одам савод дорад, ҳеҷ кас ҳуқуқи ӯ касро поймол карда наметавонад. воқеан дуруст. Як нафар шунавандаи мо менависанд. Чор рақами охирашон 6467 мегӯянд салому алайкум Сафармуҳаммад бародари азиз. Ассалому алайкум. Пурсида истоданд ки оё ба таронаҳое ки шумо эҷод кардед, таронаҳои бисёр, ба ҳамаи онҳо гирифтани клипро дар нақша доред ё ки не? Не, ба ҳамаи онҳо клип гирифтан нақша надорам, барое ки сурдаи гузашта уже гузаштам. Бале. Мавзӯи клип барои ман бисёр мавзӯи бисёр душвор аст, барое ки дӯст намедорам клип съёмка кардана. Вале медонам ки ин зарур, шарту зарур аст.
ва кӯшиш мекунам дар оянда бо клипҳои нав ба нав шуморо. Ман мехостам дар клипи нокуҷо клип кунам, вале аз сабаби ҳамин пандемия дигару дигар ҳамаи корои мо камтар ҷазир шуданд. Бале. Барои ҳамун дар оянда иншоалло кӯшиш мекунем. Ташаккури зиёд барои саволи додаатон. саломат бошед. инҷо паёмаке омада расидааст аз шунаванда 6596 мегӯянд ки салом акай Сафармуҳаммад, аз шумо пурсиданӣ будам ки то ҳол ягон духтари зебо дар зиндагии шумо ҳаст ё ки не? Ин сурудҳо бахшида ба кӣ мехонед сурудҳои зеборо? Ҳамин қадаршам мегӯям ки нест ҳамон духтаре ки ҳозир дили мара чӣ карда бошад, вале сурудҳое ки ҳастанд маъное надорад ё дар ҳамо вақтҳое буданд ки бисёр ҳаёти шахси хуб набуд. барои ҳамин шумо дубора каме меҳаросед, шояд метарсед. ҳастам ин хеле эҳсос? медонед, ба фикри ман вақте ки одам машҳур мешавад, аз бисёр чизо даст мекашад, аз бисёр чизо. Ва чизое ки монеа мешаванд дар прогресси ҳунарманд, аз онҳо камтар медонед, душвориҳо бисёр мешавад, нобоварӣ бисёр мешавад, бовар кардан ба як нафар бисёр душвор мешавад, мушкилотҳо бисёранд, вале ин маъноеро надорад ки ягон духтар дили мара банд тасхир накунад дар оянда. инҷо нафаре дар хати алоқа бошанд, мешунавем. Алло, ассалому алайкум. шоматон бахайр бошад. раҳмат, шумо шумоям. марамат, мешунавем шуморо. Чӣ гуфтанӣ, саволе доштед ба ҳунарманд? бале, ба Сафармуҳаммад хушомадед мегӯям. Ташаккур. мехостам апай барнигор як савол ба Сафармуҳаммад кунам. марҳамат. дирӯз дар историяшон дидам ки бо рақси хипхопанд. оё шумо машғул ҳастед? мо як парирӯз чихеле ки ба шумо гуфтам, як проекти нав дорем ба суруди нави ман наравӣ. با همه بلوگرای مشهوری تاجیکستان رقص میکنیم در اونجا. برای ما در تمرین همین ژانر رقص بودیم و بله حاضر سر میکنیم. با سوال خود جواب گرفته. تشکر برای زنگ و ادامه میدیم برنامه رو. باز یک نفر میپرسن چه رقم آخرشون 2930 میگن سلام سفر محمد، ما مخلصی شما هستیم. شما سرودهایی که رو گوش میکنید مخلصی کی هستید؟ سرودهای پای خدمت گوش میکنم. مهرینگوری رستم. سرودهای حبیب اکیموفا گوش میکنم. گروه فرزین شنیدنی. بله از خوردی از 5 سالگی سرودی اون کس رو گوش میکنم. باز سوالی داریم. من تو جایی که شنیدم سفر محمد میگن که شما در دایره دوستان وقتی که هستید با شما پسند است و شما میخواهید که همیشه در مرکزی دقت باشید. این تو چه اندازه راست است؟ با فکر ما که در دایره دوستان بله ما همون نفری زاژگالچکایم. میفهمین؟ یعنی آدمی که بسیار شوخی میکند، با طبع دیگران تأثیری خوب رسانیده میتواند. یعنی با تأثیری بد ما دقت جلب نمیکنیم. بله. با فکر شما در صنعت موسیقی تاجیک برای پیشروی اون چی نمیرسد؟ برای پیشروی لایحه ها نمیرسند. کمبودی رو در چی میبینید؟ لایحه؟ یعنی چگونه لایحه ها؟ لایحه هایی که امی медиа сет, неми ҳамаи шоу бизнеса ба як сатҳи нав мебарорад. лоиҳаҳое ки дар YouTube мешаванд ҳозир барои чи онҳо бисёртар шуда истоданд ва диққати мардумро ҷалб мекунанд, барое ки ҳамин пешравиҳо барои ватани мо дар кор аст. واقعا درست. خب در اینستاگرام که شما مانند دیگر ستاره‌ها فعال هستید و در اونجا محصول ایجادی خود رو معرفی میکنید با هوادارانتون. بیشتر صفحه‌ای که برای خود شما مخصوصا شوق آور است، شما تماشا میکنید صفحه‌هایشون رو، در اومده میبینید. از کی رو؟ راستی من بسیار حیوانات رو نگاه میکنم و محربای آمیخته ورزشگر دوستای من جان جونز است. حتی توییتر برای اون نفر رو کردم که چیزای اون کس رو بینم و در اکانت اون نفر هر کس کامنت مونده نمیتوند و یک روز من نوشتم با اون کس، گفتم چرا من کامنت مونده نمیتونم؟ اون کس دوستو برای ما کرد، من اوزی کامنت مونده میتونم. این هم یک دستاوردی کوچک است. سفر محمد میدونید یک هنرمند است در روسیه، بسیار سراینده‌ای شناخته است، بسیار صدای خوش دارد. خود رو معرفی کرد به مردم همین کشور با نامی انی لورک. در اصل نامش کارولینا نام دارد.
ани лорак аз чап ба рост аст. Ва ана акнун мо шуморо санҷидани ҳастем ин бахши кӯтоҳи аз чап ба рост номи таронаҳои шумо ва шумо онро бояд аз чап ба рост бихонед. Масалан номи шумо Сафармуҳаммад аз чап чӣ хел садо медиҳад? Сафармуҳаммад. Бале. Дим қисми нома намерасема сафар расаф мешавад. Бале, ин муҳим. Ана акнун оғоз мекунем. Номи таронаҳои шумо маъное надорад аз чап ба рост? Маъное надорад. Маъное надорад. Дародан эонам. эёна. Суруди шумо бишнав аз чап ба рост. Бишнав ваншав. Ваншиб. Ваншиб. Наздик омадед. Ваншиб. Локо макарена. Локо макарена. Саросема нашавед фикр карда. Макарена. Анак. Аниракам. Аниракам? Бале. Аниракам. аз тарафи чап. Суруди шумо ошиқам. Ошиқам. Аз чап. Мақош. Мақош? Ошиқам мақишо. Наздик будед. Say o. Say o. Аҳа. Oh yes. Oh yes. Таронаи дигар мерси. Мерси. Исрем. Аҳа. Исрем. Исрем. Бо нобоварӣ, вале дуруст. Нарави. Нарави. Аҳа. Ивани. Иваран. Бале. Суруди дигар шабҳо. Шабҳо. Оҳ. О. Оҳбош. Оҳбаш. Бале. Оҳбаш. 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 Нокуҷо. Нокуҷо. Очу. Нокуҷо. Кончи. Нокуҷо. Очукон. Бале, оҷукон. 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 Хуб, ин буд аз чап ба рост. Хеле ба фикрам мушкилӣ кашидед. Бисёр азоб кашидам, арақ кардам ба худо. Мунтазир набудед ки чунин мешавад. Не. ман пеш аз ҳама ба шумо Сафармуҳаммад барои он ки вақти худро ҷудо кардед ба барномаи мо ташриф овардед, аз номи худам, аз номи кормандони радиои Нав изҳори миннатдорӣ баён мекунам ба шумо дар корҳои эҷодиятон. Пеш аз ҳама муваффақиятҳои нав, дастовардҳои нав, эҷоди сурудҳои нав арзанда таманно мекунам. Бигзор ҳар нақшае ки дар дили шумо ҳаст барои имрӯз ва ояндаи наздик ҷомаи амал пӯшад. Ташаккури зиёд барои даъват, миннатдор ва аз ҳама мухлисоне ки савол додан, мухлисоне ки саволошонда ҷавоб дода натонистем, вақт барои ки вақт кам аст, узри бисёр. Ҳаматонро бисёр дӯст медорам. Ташаккури зиёд ба ҳамаи кормандони радиои Нав барои даъват ва дастгирӣ. Ташаккур. Саломат бошед. Ташаккури зиёд. Хуб, ин буд барномаи шомгоҳи бетанаффус. Бо шумо будам ман Зарнигори Рустам. Ба ҳамаи шумо шоми хуш гуворо таманно дорам. Бо мавҷи Нав бимонед. Новое радио. Новое радио. Новое